Assalomu alaykum ба ҳамагӣ дӯстоне ки дар бораи карго дар бораи борроӣ кардан аз Стамбул ба Тоҷикистон савол карда будед, пурсида будед. Марҳамат, роҳи ҳаллаш ёфт шуд. ҳозир ман ба шумо як макони каргои тоҷиконро нишон медиҳам. Марҳамат дӯстони азиз, Саид Экспресс, акаи мо Саид дар ҳаминҷо ширкати худро кушоданд дар маҳаллаи Кумкапӣ. Агар ки аз харита аз Google омаданӣ бошед, ҳамин маҳалларо зонид мебарояд. Дар инҷо рақамҳояш ва фикрам карго то назди фабрикаи Ширин то Душанбе мебарад. ва касе лозим бошад, марҳамат, рақамҳояш. Ҳаминҷо макони каргои тоҷикои худамон. Бор ё ягон чиз шид, пеш аз рафтан меоед, ба ҳаминҳо месупоред. Албатта дар бораи нархи килоаш, дар бораи чӣ хел ба нархи самолёташ, нархи килои вагонаш худатон метавонед ба ҳамин номерҳо ба алоқа баромада аз худашон пурсед.